Салом алейкум, тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз мо барномаамонро ами канарейка сар мекунем. И канарейка клиентура файрод мекунад, клиентура файрод мекунад, клиенту меян, харид мекунанд. Ами магазини рақами 27, 27, 29, 29. Хайр, наҷи дарози айдур шумо мебинед, ҳама чизои туркӣ дора. Мо дар бораи чӣ кардагӣ будем, видео кардагӣ будем. Напротив шумо ҳастай, рақамаш 27. Ё стекляшкои магазини стекляшка карданд, ҳафтум дарвозаи бозори Корвон даанд. Ана, дар бораи ҳами булбул гап зав, баъд барномаона сар кунем. Ака, пеш биё. И чӣ хели канарейкай? Ин канарейка Ленинабод ба якум ҷоя гирифт, Тоҷикистон ба якум ҷоя гирифт. Якум ҷоя гирифтагӣ. Якум ҷоя гирифтагӣ? 4000 сомон. 4000 сомон. Ин кубок дора, гуфте, на, чӣ дора? Диплом, кубок, ҳама чи дора. Даст почаш ба ҳама ай Германия ваяст. Чи? Ҳама оташки, оташки, ҳамаш ҳамиҷа таваллуд шудагӣ да ин. Аз Германия, ҳа? Ина каси подписчикое, ки дар Германия ҳастанд, булбулотон дар инҷа гаштаистанд. Анамҷа биён, шумо харидорӣ кунед. Ина, марҳамат, мо барномаро ҳаминҷа сар мекунем. Раҳмат барои ака, барои сабе. Ин ҳами соҳиби ҳамин чиз, ҳами як ҳастай, касе ки меояд, инаи магазинш 27 ай шумо, айнаи магазини 29 ай, анаи магазини напротивш 27. Ана ҳаминҷа мо сар мекунем. Ака, куҷо шиди, духтарак? Магазин як бор дигар рақамша гап занем. 28 магазин, стекляшка, 28 магазин медиҳем. Анамиҷа инама айдур дурунша мегирам, ҳамаи ҳамин чизои. Анамиҷа канарейка хондеста, клиентура фарёд кеста. Инаи апаи Надиямай, инаи апаи Шура. Ина рафтем, сар кардем. Амира, сар капабо. 550 сум. Ё то размер чанда дорем? То 48 размера будааст. Аиҷа меоем, бо иҷада кани новинкота гап занем. Чӣ дорем бо? Ами ҳамаш модели нава, ами сомадагиё, то ами шубора. То шубора. Наздиктар бис, ки овозо бия. Ина, марҳамат, бибинен, инами новинкашона, я новинка тамира як бор шунша. Ина, марҳамат, бибинен, модели нав. Нархш чанда, япа? 400. 400 сомон модели нав. Ина и материалш чи, япа? Синтифон. Синтифон, материали синтифон буда, мех доштааст. Гревонош, сарои остинаш мех дора. Ҳай, дарунаш чӣ бигем, ира начос дора, камтарак начос дора, начоси ака паст дора, начоси паст. Ана, и чиз чиай? Шуба дублёнка. И шуба дублёнка будааст. Ана, ҳам тигровый материал қатияй, ҳам болош бо сия, пеш мех дора то таҳра, таҳаш ҳаму хел. Ана, нархи чанда, то размери чанда дорем? 700 сомон то 48. 700 сомонӣ будааст, то размери 48 дорам. Ина новинкое, ки дар ҳамиҷа шумо мебинед. Анаиш бо беҳад хушрӯтар. Размери чанд дорем, напаҳам, размериш гап? Ҳамаш аз 42, 44, 46, 48. То 48, ҳа, то размери 48 будастай. Иам ба дараҷоли мехш оригинале, а мехш? Мех сортои нағзаев. Ай сортои нағзш будастай. Нархш чанд буда ира? 650. 650 сомонӣ нархшон. Бо чӣ дорем? Ами хеле нархҳоро якта якта гуфта мерем. 450. 450 Ра сомон. Модели нав. Номаш чия? Абая рафтам, бигем, хел мерем. Не, типа уже дублёнка борем. Аҳа, дублёнка. Ё кардигана як нишон терушаам, кардигана. И кардигана, и ай пешча кардиган. Ай пешая? Инаш у Не, пешча. не, и уже дига модель. Дига моделшая. Амира санки сиёс. Нархаш чанда, истеҳсоли биҷан ё? 550 сум, истеҳсоли Бишкек. 550 сомон, истеҳсоли Бишкек будааст. Айн ҳами магазин вақте ки медурем, иҷода аксарият кардиганана, платья, а? Полный мама кардигана, костюма. Полный ҳами магазин вақте ки меен бозори Корбон, шашум дарвоза медурем, магазини стеклашка суроғ мекунем, иҷа фақат кардиганае, чи костюм, костюмои женский. Иҷа то тора ҳай нигоҳ кунед, иҷа як, ду, се, чор, чор қатор, ҳама хе то болора, ҳама моделҳои нав задагӣ тайёр. Касе ки мисол харидорӣ мекунад, айҷада бо куси худша меова. Марҳамат, бинен пешошон. Айёрам кардиган ҳисоб мехӯранд, апа? Ямаш кардигана. Ина кардиган ҳисоб мехӯранд. Ана, иҷа бигзарен, аю тараф ҳами шубара нишон медодем, ами шубара, ами шубара нишон медодем. Шуба ё ки чӣ? Кардиган. Иам кардиган будастай. Ина кардиган, модели наваш. Истеҳсоли куҷое? Бишкек. Истеҳсоли Бишкек, нархаш? 380. 380 сомон. Ина кардигани ғафси зимний. Ана ки барои ҳами кожо, кожорам як бор дигам хеле нишон дода, нишон дода, чӣ кунем? Размери чанд дори инҳо? Размершон чанд? Аяма 60, 42, 44, 46, 48. То 48 размера ҳастай, нархшон чанде? 350. 350 сомон. Истеҳсоли Бишкек буда? Бишкек. Ина марҳамат, бинед шумо. Размери калони калонтон то чанд аниҷада? 48 ё 52, 54 метиҳанд. 54, 5. То 54 пуша метавонед ки шумо тамос бигиред, занг бизанед, мо шумода доставка мекунем. Доставка дорем. Ана иҷода бо як чи дигаи номшам кардиган айра. Нархаш? 350. 350 сомонӣ. Ана иҷа не, не, моделш бо новинкатарай, бо фасон то поёна и дарозай, то размери 50. Короткишам ҳастай, дарозошам ҳастанд. Нархш чанда? Вай дроз 4,50, короткий 3,50. 3,50, 350 сомон короткиша. Ана иҷода болода ҳастай, и боло будагӣ чанд я нафаҳам? 280. 280? Ина 200. Панҷта расетка дора, размери то чанда дорӣ? То 48-та? То 48-ум размера дора. Ина ма айдур нишон метам шуморо. Чо 48-ум размера. Ина магазина метавонем ки дарёфт кунем. Ана бологиро як камтар дига чӣ ки духтарак мо тамом. Он ҳамун чизое ки инам тунукан ё маечня на? Не, тунуктарак, гирбишина, вай дусадиян. Дусади гирбишина на ё? Бо арзон мешаванд ё барои комнатня на, хонада? Не, ё на выхода. Барои беруна? Маечня на? Маечни. Хай на дар бораи кожачое ки шумо бидин, ин кожачошон ё новинкаҳои фасонтар. Ина новинкашон. На якта дига кожача шуморо нишон медиҳем. И то размер чанда дорем? То 48 размера доранд. Нархшон? 350. 350 сомонӣ нарх доранд ҳамиё. Кожачои фасони нав буромад. И бологиё чи апа? Ина и бологиё чӣ ном доранд? Ёам ёам хела. Ягонта тада надори нишон ти? Поёнда. Аям ваё. Инам ё? Ина марҳамат. Айн бологиён ё мех доранд, а? Ина поёнашон мех дора. Остиношон. Нархшон чанда? 350 сомон нархшон. Ҳар касе ки дар канал обуна нестай, марҳамат, обуна шавед. Бо як бори дига адреси магазина шумо да мегум: Стекляшка миен, шашум дарвоза, магазини Стекляшкаи сари ра. Рақами магазин чанд буд? 28-ум рақами магазин. Бо мо телефономона мемонем, шумо метавонед ки занг бизанед, мо шумода доставка мекунем. Иҷода ҳамаи намуди кардиган, магазин пурри ҳама кардиган.